таъхир дар парвозҳо ба шаҳрҳои Русия ва баръакс боиси саргардонии теъдоде аз мусофирон шудааст. мусофирони саргардон рӯ ба билетфурӯшон оварда аз онҳо роҳи ҳалли мушкил мепурсанд. дар 2 рӯзи охир мусофирон ба мо занг зада муроҷиат мекунанд ки барои чӣ рейсҳо намепарад. Ин вобастагии мо надорад, вобастагии компанияи Россия аст. Занг задан як 5 нафар мусофир омада онҷа буданд. Гуфтанд мо аз соати 11 шаб дар аэропортем, соат 4 саат шуда, ҳоли парвози мо маълум нест. дар пайи ҳамлаҳои паҳбодии Украина ба шаҳри Москав ва қатъи кори 3 фурудгоҳи пойтахти Русия, парвозҳо дар хатсайри Москав Душанбе ба таъхир афтодааст. ба маълумоти онлайн таблои фурудгоҳи байналмилалии Душанбе баъд аз зуҳри 7 май аз Москав ба Душанбе ягон парвоз анҷом нашудааст. баъзе парвозҳоро лағв карда, баъзе дигарро ба таъхир андохтанд. мусофирон мегӯянд зиён мебинанд. зарари мо ҳамин ки вақт мо рафтестаю, рӯз мо рафтестем, вақт соат рафтестем, мо барои коркунӣ рафтестем, барои вақтгузаронӣ не. вақт гузарад ба мо зарар аёнад. чи айрои дур бошад, чи айрои қариб бошад, ҳамин задаш кашид, ӯ худаш як зарари холӣ аст. ба хотире ки ту ҷа рафтани ӯ сини Россия ҷа бигем чӣ кадагита нақша кард ки миём фалон рӯза мерам мерасам, неки даҳум рӯз нараси, баъзеш мешавад ки меган уҷа ҷои ту пир шид, ҷои кори ту мерай беҳуда. ягонҷа бо хела бо даӯҷа чанд қадри азоб мекашӣ. кори фурудгоҳҳои асосии шаҳри Москав дар пайи ҳамлаи густурдаи паҳбодии Украина ба мушкил рӯбарӯ шуд. Сергей Собянин, шаҳрдори Москав, аз маҳви 20 дрон хабар дод. вазорати дифои Русия мегӯяд 500 бесарнишинро сарнагун кардааст. ҳамасола садҳо ҳазор корҷӯи тоҷик ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русия мераванд ва дар гузашта нигарониҳо аз таъхир дар парвозҳо ва тафтишу санҷиши муҳоҷирон борҳо садо додааст.